дар бинои театри давлатии Масака ва мусиқии ба номи Камоли Хуҷандӣ ба муносибати тақдими ҷоизаи фестивали байналмилалии Наврӯз 2021 ки намоишномаи аҳли ҳунари ин муассиса онро сазовор гардиданд, чорабинӣ доир гардид. Сардори раёсати фарҳанги вилоятии Суғд зимни суханронӣ изҳор дошт ки театри давлатии Масака ва мусиқии ба номи Камоли Хуҷандӣ боргоҳи ҳунару эҷод маҳсуб ёфта, ҳайати эҷодии он ҷиҳати рӯи саҳна гузоштани намоишномаҳои наву ҷаззоб кӯшиш ба харҷ медиҳанд. Аз санаи 7 то 13 июни соли равон дар шаҳри Қазони Федератсияи Русия фестивали байналмилалии Наврӯз 2021 баргузор гардид. Дар фестивали мазкур театрҳои 14 давлат ширкат варзида, 25 намоиш аз 14 кишвари дунё, 10 намоиш дар формати онлайнӣ ва 15 намоиши дигар дар формати офлайнӣ пешниҳод гардид. Ҳайати эҷодии театри давлатии Масака ва мусиқии ба номи Камоли Хуҷандӣ низ дар ин фестивал бо намоиши Булбули Хуҷанд ширкат намуданд. Ба иттилои дода шуда, намоишнома аз рӯи асари Толиб Карими Озарахш дар коргардонии саркоргардони театр Сӯҳроб Шехов омода ва пешниҳоди тамошобинон шудааст. Ин намоишнома ба ифтихори 700-солагии шайх Камоли Хуҷандӣ рӯи саҳна гузошта шуда, саҳфаҳои ҳаёту фаъолият ва зиндагиномаи ин нобиғаи даврро инъикос менамояд. Ҳунармандони театр бо маҳорати баланди касбӣ нақш офарин намуда, кӯшиш кардаанд то қаҳрамони худро ба мисли воқеӣ ба тамошобинон нишон дода бошанд. То кунун намоишномаи Булбули Хуҷанд дар чандин фестивал озмунҳои сатҳи ҷумҳуриявиву байналмилалӣ иштирок намуда, сазовори ҷоиза гардидааст. Ахиран, намоиши Булбули Хуҷанд дар ҷашнвораи ҷумҳуриявии театрҳои касбии Парасту 21 иштирок карда, сазовори ҷоизаи беҳтарин ороиши мусиқӣ гардид. Моҳи июни соли ҷорӣ дар ҷашнвораи байналмилалии Наврӯз 2021 дар байни 15 кишварҳои дунё иштирок намуда, сазовори диплом ва тӯҳфаҳои ҷашнвора гардид ва аз тарафи мунаққидони рус сазовори баҳои баланд шуд. мо бори аввал дар шаҳри Қазони Федератсияи Русия соли 2019 бо намоиши табиби Паррон байни 21 кишварҳои дунё иштирок карда будем ва мана ҳамин сол ҳам новобаста аз пандемия дар ин фестивали байналмилалӣ иштирок кардем ва бо намоиши Булбули Хуҷанд ки аз рӯи асари Толиб Карими Озарахш аст, ин дафъа байни 15 кишварҳои дунё мо иштирок кардем. Мана хушбахтона имрӯз ана ин тӯҳфаҳои мо ба дасти мо омада расид ва ин фестивал аз 7 то 13 июни соли 2021 дар шаҳри Қазон баргузор гардида буд ва аҳли ҳунари театр ба тариқи онлайн иштирок карда будем. барои ҳамин хеле ифтихор аст ки вақте ки мо аҳли ҳунар сабабгори он мешавем ки дар дигар давлатҳо парчами ҷумҳурии Тоҷикистон парафшон аст. ба даст овардани ҷоизаи мазкур масъулияти аҳли ҳунари театри давлатии Масака ва мусиқии ба номи Камоли Хуҷандиро дучанд намуда водор мекунад ки барои гузоштани намоишномаҳои хубу диданӣ онҳо аз гузашта беш заҳмат кашанд.